сарбозон ва афсарони тоҷик бо марши тантанавӣ дар паради шаҳри Москва иштирок хоҳанд кард. Як гурӯҳи сарбозон ва афсарони Вазорати мудофиаи Тоҷикистон дар паради солгарди ғалаба, ки 24 июн дар майдони Сурхи шаҳри Москва баргузор мешавад, иштирок хоҳанд кард. Президент Раҳмон ва баъзе шахсони расмӣ низ ба майдони Сурх даъват карда шуданд. намояндагони режим тасдиқ карданд, ки Эмомалӣ Раҳмон дар парад ширкат хоҳад варзид. сарбозони парадии қувваҳои мусаллаҳи Тоҷикистон дар охири ҳафта тавассути ҳавопаймои ҳарбии Вазорати дифои Русия ба Москва ирсол карда мешаванд. Приказываю начать подготовку к военному параду в честь 75-летия победы в Великой Отечественной войне в столице России, Москве и других городах. Мы сделаем это 24 июня. ёдрас мекунем, ки қаблан пандемияи ҷаҳонӣ нақшаҳои Кремлро, ки ҷашни бузургиро ба муносибати 75-солагии хотимаи ҷанги дуюми ҷаҳонӣ дар шаҳри Москва пешакӣ ба нақша гирифта буд, аз нав дида баромад. бо вуҷуди он, президент Путин сарфи назар аз пандемия ва вазъи душвори иқтисодии кишвар эълон кард, ки паради ғалаба ҳатман пас аз карантин баргузор мешавад ва ба мақомоти дахлдор дастур дод, ки ба парад омодагӣ бинанд. ба хотири арзгузорӣ ба иштирокчони ҷанги бузурги ватанӣ. коршиносон қайд мекунанд, ки Русия ҳамчун вориси Иттиҳоди Шӯравӣ анҷоми ҷангро ба рамзи сиёсии Русия дар арсаи байналмилалӣ табдил медиҳад ва режими Раҳмон, ки таҳти таъсири Москва аст, на танҳо дар чорабиниҳои Русия ширкат меварзад, балки ин санаро дар Тоҷикистон низ машҳур мекунад. Совместно празднуем 75-ю годовщину со Дня Победы в Великой Отечественной войне. В Таджикистане помнят и чтят эту священную дату. В стране запланирован ряд торжественных мероприятий. Глава нашего государства, уважаемый Эмомали Рахмон, по приглашению президента России, уважаемого Владимира Владимировича Путина, примет участие в параде 9 мая в Москве. ҳамаи ин сарфи назар аз он, ки дар байни Русия ва Русияи подшоҳӣ фарқе вуҷуд надорад, ки ин минтақаро ҳамчун замимаи ашёи хом, манбаи хӯрокворӣ ва қувваи корӣ истифода мебарад. дар мавриди сокинони Осиёи Марказӣ ОЕМ, ки дар ҷанги Иттиҳоди Шӯравӣ бар зидди олмони фашистӣ иштирок карданд, аксарияти онҳо танҳо дар зеҳри таҳдиди интиқом ба ҷанг фиристода шуданд.